Салому алейкум, дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дӯстои азизи ман, ирӯз мода премия гузашт. Ма чӣ хеле ки медонед, дар ширкати Атомӣ кор мекунам, ҳам ойлик мегирам, ҳам премия. Дар як моҳ ду бор премия мегирам. Ҳозир якум аз звания надорам, 2 моҳ шид, ма сахт кор кардистам. Ана 11 000 рублей мада премия ирӯз гузашта ва ойликҳои маро бинед, дар 2 моҳ уже 100 000 зиёд ма кор кардам. Болода дата ҳаста, 1-уми май то имрӯз анам қадар ма кор кардам. Ҳар моҳ ма ду бор 11 ҳазорӣ мегирам. Агар боз звания м баланд шавад, духтаро, 25 ҳазорӣ ба 50 ҳазорӣ ба 100 ҳазорӣ. Ана касоне ки мехоҳед ранги ма ойликҳои нағз нағз дар хона шишта кор кунен, бо аидам зиёдтару хубтар, рақамҳои ма дар рӯи экрана. Оиди кор дар ширкати Атоми ма шуморо худм мефаҳмонам, дар командаи худм корда мегирам. Регистрация, ҳама чизаш бепула, ягон корш қинӣ надорад. Дар ин ширкат як хона бор ҳар моҳ маҷбурӣ намехарӣ. Чӣ хеле ки садо бор гуфтум, не ки медонам, ки ич шумода выгодное предложение: дар 6 моҳ як борак бор мехарӣ, тамом, ва намихе ойликҳои нағз нағз мегирӣ. Атоми ҳамун ширкате ҳастай, ки маҷбур намекунад одама, ки ту бора биё бихар, борш ба савдо бирава гуфта, маҷбурӣ надора. Хеле уҳдадориёе ки маҷбур кунай, хеле нест. Атоми мега: биё бихар, маъқулот шуд, ман медонам, ки ту дуюм бор худат мебиёй мехарӣ, барое ки дар маҳсулоташ ягон зарра, гуфти рӯсо, сомневаться намекунад. Сифати маҳсулот ҳам хе хубе, ки дуюм бор уже ихе не ки ту бояд амқа бал кунӣ, бор бихарӣ, не, ту уже худат мехоҳӣ, ки бихарӣ. Барои ҳамин, дӯстони азиз, агар кори осон дар хона барои занҳо дар кор боша, дар группаи ма ҳатман биёе, якҷоя кор мекунем, ман шуморо ёрдам мекунам. Рақамон дар рӯи экран, дар Ватсап бинависе, оиди кор ҳамаша мефаҳмонам. Азиз, яки дигар ку қададата тоқам кафид. Дӯстони азиз, дар ними офтоби 80, 90, 40 градуса чира нишон тиём? Кани камазо, камазора бине, дӯсто. Ана мино чӣ рафтастиян? Зоопарк, зоопарк рафтестиян дар нами гармӣ. Ман ба сари кором э биё рафтем, қати намерам. Ма гуфтум, ма зоопарк ис, биё зоопарк, нимаё қати шумо гаштам. Э биё, биё, гаварӣ дорад, особенно Дилафрӯз. Рамонари мега: як рӯзи семья надори ту? Гуфтум, рӯзи семья рӯзи якшанбе буд, рӯз чандшанбе. Рӯз чӣ кор када? Ягонта хурдӣ кабуд шуда. Поезд биёч. Ами толпа да ё омадянака кукуруз хардиам барои маймуну харо, пишако. Мошинчора бине, ина кози намедонам, дар ҷамъият чӣ тамошо мекарда бошам. Баъда ҳамин зоопарк ҳам қас скучный я, дӯстои азиз, баро ки калам кор да кор. Дадаш наз бина, гардон рафтем. Иса, ҳало, чӣ мехӯра? Кукуруз намехӯра, безори кукуруза. Ту чӣ мехӯрӣ? Духтаро, зоопарки Москва рафтагӣ нарафтагӣ бошен, ҳатман биравен. Ма рафтам, иқа зоопарки калон, исар биромаданша намеёвем. Дига чӣ хай друҷа мо бибурӯем? Ай парайра, ҳу парайра, беҳад калон. Рафтам, азиз. Саг, саг да зоопарк, ягон саги нодир боша, роди саги нодир дамонанд нест. Иҷа чӣ буд? Ман гуфтум, мардак биё, най, иҷа хирс буд, саг шида. Сага хубанд, может, приют мекушоянд. Обычный саг, сагои обычный. Ха, биё биёрем зоопарк. Я саг, приют и саго шуда мумкин сини зоопарк. Ям барои сага ва чӯчоқ аз саго бояд бибурӯянд. Ҳоли зори зоопарк. Хай, вақти пурқимати мо ба тамошои харгӯшо. Мо иро метавонистем дар хонаи рахшон тамошо кунем. Морора ту нағз мебинӣ мардак? Ҳамура гуфтестам. Чанд мор туда дар кора. Чӣ баку морора нағз мебинӣ? Барои муқоиса кунам ку кадомаш хубтар аст. Марам хит кадом. Живоюш? Живой жат ҳаст на мори. Анаконда. Си сол шуда анаконда дар пешона мори дигаша бинем. Нағасӣ. Уй. Хай биё бин, лаззат бар. Накта кутут мекунам. Намекуна кут. Чӣ метарсони буда хӯра? Уна уш омад, ба уш абдиуна. Бечоро гишнаи зора. Интриса шона нигоҳ кунед. Рамоналӣ мега ба ҳайвоно хӯрок натиҳем, мемурам. Бузакои ҷингилапо. Дар хона хешотон буд. Ма туфма надорад, медонӣ ма? Барои ки ё гишнаи зоранд. Тавха кафш дравш. Буташон. Худои, кай тамом шуда боша и зоопарк. Тамошобино, айсуш хай буромадем, бо усуш мерем, меган. Ма бояд налог бирам. Бо сад кори дига. Не ки бо усуш рафтанян. Сак Рамоналӣ кӯдакоша хеле гуфтистаем. Инамҷада ма қатиё чат шинос шуда бошам. Бой девно. Чихе кай, ти чико кадай, чи деҷа омада будӣ? Мо дар подземный ход шинос шуда будаем. Ма гуфтам дурӯғтон мегам, мега чи гуфтам мо хешем, чихе мо дар иҷа шинос шудем? Барои ки мо мегӯм мо хешем, бача ки ма нахоҳ як ма калон шудам, дар инҷа мо шинос шудем. Ё бовар кардем, мога оча чихе, як чихе. Ана инҷа да мегам мо шинос шуда будем. Не, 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 корабль, марабль, не. Ма хоб безеб дидагим. Тамошобино, кай ки ягон чи опасный кардани шаван, ягон фармарз ма обози дарё мерам, май тарим гум. Не, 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 нарафт, май рӯз хоб безеб дидагим. Оча ту фақат хоб мебинӣ. Ҳамтари шуд, мегум дур қада наравам гуфта. Мега о, ман гум, ман хоб безеб дидагим.